салом алейкум дӯстон. Chevrolet Spark аст дӯстон ки истеҳсоли Корея 2010 сол охирин нархиш 49000 сомон, коробка автомат аст. Мошин идеални бадай, мошин бениҳоят дӯстони азиз тоза аст. Хоб, коробка автомат дӯстони азиз, мотор 1.1 абагрев сидин дорад. Мошин дидед чӣ хел тозагиша. Ина дар тай навис хел мошин намеёбӣ. Мошин идеални аст. Мошин 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ. Дӯстони азиз, мошин бениҳоят тоза аст. Балон 4 та пачка. Ин мошин барои варианти кор авто омадан, барои занон дӯстони азиз, барои дастростикунӣ бениҳоят варианти хуб аст. Ина мошин 49000 сомон без савдо, охирин нарх. Мошин дар шаҳри Бухтар. Ино бу моторшам нишон медиҳем. Ина километри пачка, мотор 1.1 бениҳоят бовар кунед кам расход. Мошин дар шаҳри Бухтар чӣ хеле 49000 сомон без савдо. Як номер мегирад, фақат ҳай мекунад. 1 сола ҳуҷҷат карда, агар консенер печка ҳамаш кор мекунад. Сурат номерош мондаги шахсоне ки мехаред, марҳамат занг заред, мошин дар шаҳри Бухтар.